Марҳамат, шумо намунаи ибрат ҳастед, бояд ки зану шавҳар аз ноҳияи Данғара баъди 60 соли зиндагӣ дубора ҷашни арӯсӣ барпо карданд. Зиндагии Арафамоҳи 80-сола ва Ҷура Тағои 90-сола чун намунаи арзишҳои хонадорӣ аз сӯи мардум ва мақомоти маҳаллӣ тарғиб мешавад. Ка зулфи ширин буса ба нодон надиҳӣ, лабони ту қиматаи арзон надиҳӣ, як буса агар бар мани нодон будиҳӣ, гӯё ки ҳазор ташнаро об будиҳӣ. Арафамо Сафарова мегӯяд, 11 фарзанд таваллуд кардааст ва ҳанӯзам ошиқи шавҳараш аст. Достони ба ҳам омадану зиндагии муштарак сохтани Тағо ва Арафамо пур аз моҷаро, аммо боз ҳам ширину хотирмон аст. 25-солагӣ Тоҷикистона тӯйиш буд. Баъд моро даъват карданд. Ана баъд омадем, клуб омадем, гастрол. Баъд рақси кабутарра иҷро мекардем. Мусафиқати нӯҳта духтар, чорта бача, бағало пури кафтар. Ана яктаи кафтар моро медоданд, мо нӯҳта духтар рақс мекардем. Хуб, ман рақси дукаса мекардам, рақси секаса мекардам. Ана духтаро қатӣ ҷои аввала ишғол кардем. Э мусафеди хулиган мара дуздид, мара дуздид. Як тирмахонаи Варзо будаҳай, амунҷа да бур ба ҷо кард. Ман 7 рӯз амунҷа истодам, даракш нест. О, чо шида боша, чо шида боша? И кура тирма када диям. Ай барои ман, ай барои ман, ки духтара чо бурдӣ? Хай, иям ҷавоне шинохт, ман соз будам. Наздикони Арафамоҳ солҳо бо Ҷура Тағо қаҳрӣ буданд, дуздидани духтарашонро набахшиданд. Муҳаббати ду дилдодаро диданду фикрашонро дар бораи домод тағйир доданд. Аюҷа гирехта омад, дар мошини гандум ба ҷо кадай. Ман калата набина, милисо набина, тура мекова. Тут қабул омадем, аз Тутақул Себистон омадем, аз Себистон Данғара омадем. Арафамо Сафарова ба ёд меорад, ки Ҷура Тағо мегуфт, хонаҳои барҳавои зебо дорад, аммо чун ба хонаи шавҳараш омад, хонаи фақиронаро дид. Муҳаббати шавҳар ӯро дар ин хонаи гилин нигаҳ дошт. Ҷураи улфатӣ, нӯки зулфат парпатӣ, ангури шарбат қатӣ ширин меган шумора. Баъди издивоҷ бо Арафамо Ҷура Тағо солҳо ба ҳайси навозанда ва омӯзгори мусиқӣ кор кард. Ҳоло дигар наметавонад барои ҳамсараш суруд бихонад, вале шеърҳои навиштаи кампираш ӯро ба ёди рӯзҳои ҷавонӣ меорад. Ана медузум, рафида медузум, осинча медузум, бекор намешинам. Андале будам, тан мебарам, мебаран, ана бо меёрам, выставка намоиш метам. Хуроқу гулдозӣ, рафидаю курпача, чодару болишҳои духтаи Арафаморо ҷавонон табаррук гуфта мегиранд. Ӯро барои интихоби келин даъват мекунанд ва ба ин боваранд, ки баракати зиндагии Арафамоҳу бобои Тағо хонаводаҳои онҳоро низ пойдор нигаҳ медорад. Боло меҳраи, боло шамоло дора, гул мешукуфа, лола тамошо дора, гул мешукуфа, лола тамошо дора. Эй гулаки наврӯзӣ, ту шишта чӣ медӯзӣ? Нақша ка ғалат кардай, меканию медӯзӣ. Ҷонона, баҳор шидай, кай меоӣ? Вақти гули хор шидай, кай меоӣ? То ваъда ба барфҳои замистон додӣ, барфом об шидай, кай меоӣ? Барфом об шидай, кай меоӣ?